салом дӯстон, имрӯз дар бораи яке аз намудҳои қувва ки қувваи тарангӣ аст суҳбат хоҳем кард. Хоб қувваи тарангӣ дар ҳаёт дар куҷо дида мешавад? Масалан, фарз кардем ки чунин гӯем ки качелӣ дорем ва тифле ёки калонсоле дар ин мешинад, качелӣ мешинад ва чӣ кор мекунад? Бозӣ мекунад. Ва дар натиҷа вақте ки мо яъне ягон шахс мешинад, чӣ мешавад? Дар натиҷа ин рисмонҳо дароз мешаванд ва дар қад-қади ин рисмон қуввае пайдо мешавад ки инро қувваи тарангӣ мегӯянд. Ё ин ки фарз кардем ки ҳастанд мошинҳое ки чӣ кор мекунанд? Борҳои вазнинро мебардоранд ва онҳо истифода мебаранд аз рисмонҳои махсусан, яъне рисмонҳои боқувват. Вақте ки ин борҳоро мебардоранд, рисмонҳо дароз мешаванд, яъне дароз мешаванд ва дар натиҷа гӯем таранг мешаванд ва дар натиҷа қад-қади ин рисмон қуввае ҳосил мешавад ки инро қувваи тарангӣ меноманд. Ё ин ки дар дигар ҳолатҳо, масалан, боз ҳам барои боқувват кардани рисмонҳо аз чунин системаҳо, аз чунин олатҳо истифода мебаранд. Ё ин ки вақте ки қувваи тарангӣ аз қувваи тарангии максималӣ ки банд метавонад бардошт кунад зиёд мешавад, дар натиҷа банд чӣ кор мекунад? Канда мешавад. Хоб ин аст яъне дар дидани ин аст қувваи тарангӣ дар ҳаёти ҳаррӯзина. Яъне бо мисолҳо бисёр ҳастанд, инҳо мисолҳое ки бисёр дида мешаванд. Хоб инакун қувваи тарангӣ чист ва чӣ гуна ҳосил мешавад? Хоб қувваи тарангӣ ё ин ки мегӯянд баъзан қувваи тарангии рисмон. Яъне аз номаш маълум мешавад ки пас вақте ки рисмон ё ин ки гӯем банд, фарз кардем дар ин ҷо ин банд бошад, ё ин ки рисмон бошад. Вақте ки мо ба рисмон ҷисмро мепайвандем, хоб ин ҷисм чӣ кор мекунад? Ба ин ҷисм қувваи вазнинӣ ки аз маркази ҷисм ба поён, ба маркази забин равона аст, фарз кардем mg, қувваи mg таъсир мекунад ва ҷисм мехоҳад ки афтад. Аз сабаби он ки ҷисм ба рисмон яъне баста шудааст, хоб ҷисм мехоҳад рисмонро чӣ кор кунад? Дароз кунад, ёзонад, ё ин ки дароз кунад. Ва дар натиҷа ҷисм чӣ кор мекунад? Дар ҳолати оромӣ боқӣ мемонад. Яъне ин чӣ маъноро дорад? Ин маънои онро дорад ки қад-қади ин рисмон як қуввае ҳосил мешавад ки ҷисмро аз афтидан нигоҳ медорад. Ва ин қувваро мо нишон медиҳем бо ҳарфи Т ишорат мекунем. Бо ҳарфи Т. Ва дар ин нуқта, яъне рисмон мехоҳад ҷисмро боло нигоҳ дорад, яъне боло кашад. Ва фарз кардем ки дар ин нуқта чӣ ҳодиса рух медиҳад? Дар ин ҳодиса агар аз ин нуқта нигоҳ кунем, ҷисм рисмонро поён мехоҳад кашад ва дар натиҷа қувваи тарангӣ ки ба ин нуқта таъсир мекунад, ба поён равона аст. Ва бояд қайд кард ки дар ҳар як нуқта қувваи тарангӣ бузургӣ якхела дорад. Яъне дар ин ҳолатҳо рисмонҳо одатан дар ин гуна мисолҳо рисмон яъне дароз намешавад. Ин аст яке аз чӣ мегӯянд? Яке аз чизҳое ки мо ба назар мегирем рисмон дарознашаванда аст. Хоб анакнун чӣ гуна инро меёбем? Яъне барои ёфтани қувваи тарангӣ ягон хел формула нест. Ягона чизе ки мо бояд донем, ин қувваи тарангӣ чӣ гуна самт дорад. Ва баъдан қонуни дуюми Ньютонро истифода бурда қувваи тарангиро меёбем. Тамом. Ягон намуд формула вуҷуд надорад. Яъне формулаи махсус барои ёфтани қувваи тарангӣ. Хоб дар ин ҳолат аз сабаби он ки ҷисм дар ҳолати оромӣ аст, вақте ки дар ҳолати оромӣ бошад, мо медонем ки шитоби ҷисм баробари 0 аст. Дуруст? Пас аз рӯи қонуни дуюми Ньютон медонем ки F умумӣ баробар аст ба массаи ҷисм зарби шитоби он. Пас вақте ки ҷисм дар ҳолати оромӣ аст, ё ин ки мегӯем дар ҳолати мувозинат, пас массаи ҷисм зарби шитоби он ки баробар ба 0 аст, чӣ мешавад? Баробари чӣ мешавад? Баробари 0. Пас қувваи умумӣ ба 0 баробар мешавад. Хоб анакун барои ёфтани қувваи умумӣ чӣ кор мекунем? Аз дарсҳои пешина медонем ки
барои ёфтани қувваи умумӣ мо бояд як самтро мусбӣ, самти дигарро манфӣ қабул кунем. хоб одатан самти болоро мусбӣ қабул мекунем, яъне ки қувваҳое ки ба самти боло таъсир мекунанд ба ҷисм ҳамчун қувваи мусбӣ мегирем ва қувваҳое ки ба ҷисм ба самти поён таъсир мекунад ба ҳамчун манфӣ қувваи манфӣ мегирем. Дар ин ҷо бояд як чизи дигарро қайд кард, ки дар ин ҷо мо ду қувваи тарангӣ нишон додем. ин қувваи тарангӣ ба ин нуқта, яъне гӯем ба патолог таъсир мекунад, ба нуқтае ки ресмон часпидааст, ва ин қувваи тарангӣ сабабе ки ин нуқта ба ҷисм часпидааст, ба худи ҷисм таъсир мекунад. Яъне ин ду қувваҳо ба ҷисмҳои гуногун таъсир мекунад. хоб ба ҷисм кадом қувва таъсир мекунад? Қувваи тарангӣ, ин қувваи тарангӣ ва қувваи вазнии ҷисм mg. Пас самти қувваи тарангӣ ба боло равонааст, пас ин мусбат аст. гуфтем самти поёнро ҳамчун манфӣ мегирем. пас қувваи умумии мо мешавад қувваи тарангӣ P. хоб қувваи тарангӣ P баъд минуси mg. хоб минуси мешавад ки минуси вазни ҷисм, яъне қувваи вазнии ҷисм mg. аз сабабе ки қувваи умумӣ ба чӣ баробар аст? Ба сифр баробар аст. пас инро ба сифр баробар кунем, агар ҳосил мешавад қувваи тарангӣ T минуси mg. пас аз ин ҷо T баробар мешавад ба mg. яъне ки дар ин ҳолат қувваи тарангии ресмон баробар аст ба вазни, яъне қувваи вазнии ҷисм, яъне mg. хоб ана кун дар ҳолати дигар, дуюм ҳолат. Фарз кунем ки мо ресмонро бо қувваи F гӯем ба пеш, яъне ҷисмро ба пеш мекашем ва ҷисм фарз кардем ки ягон шитоб мегирад. Шитоби ҷисм m аст ва массаи ҷисм фарз кунем ки шитоби ҷисм a аст, массаи ҷисм m бошад. пас шитоби ҷисмро ёбед. шитоби ҷисмро чӣ гуна меёбем? хоб якум чизе ки ҳаст, мо медонем ки вақте ки ресмонро мо бо ягон қувва мекашем, пас дар натиҷа чӣ мешавад? Вақте ки ресмон дароз карда мешавад, яъне таранг мешавад, пас дар натиҷа қувваи тарангӣ пайдо мешавад дар ҳар як нуқтаи ҷисм ва ин қувваи тарангӣ баробар мешавад ба қуввае ки мо ин бандро кашида истодаем. пас дар натиҷа дар ин нуқта қувваи тарангӣ ҳосил мешавад. ҳарфи T ишорат мекунем ва дар худи ин нуқта қувваи тарангӣ ба ин тараф ба самти муқобил равона аст, яъне ин T баробар аст ба қувваи тарангӣ мешавад. яъне барои чӣ мегӯянд, барои фаҳмо будан инро биёед нанависем, хубтараш нишона медиҳем. хоб ана кун фаҳмидем ки T баробари дар ин ҷо F аст. хоб ана кун қувваҳое ки ба ҷисм таъсир мекунанд кадомҳоянд? хоб қуввае ки ба ин ҷисм таъсир мекунад боз қувваи вазнӣ ба самти поён mg, қувваи реаксияи такягоҳ n ва фарз кардем агар сатҳ ноҳамвор бошад, пас мешавад қувваи соиш F соиш. пас дар тири x, хоб дар тири x кадом қувваҳо ба ҷисм таъсир мекунад? Дар тири x қувваи тарангӣ T, қувваи соиш минуси F соиш ба самти муқобил таъсир мекунад, баробар аст ба ma дар тири x. max. хоб дар тири y бошад, кадом қувва таъсир мекунад? қувваи реаксияи такягоҳ ба самти боло, қувваи вазнӣ ба самти поён. пас одатан метавонем гирем, яъне самти болоро мусбат мегирем. пас n минуси mg баробар аст ба m зарби y, яъне шитоби ҷисм дар тири x, шитоби ҷисм дар тири y. аз сабаби он ки ҷисм танҳо дар тири x ёне ки дар уфуқан ҳаракат мекунад, пас дар тири y шитоби ҷисм ба сифр баробар аст ва шитоби пурраи ҷисм мешавад танҳо ба самти x равон аст. яъне ax баробари a, ay бошад баробари 0 мешавад. пас аз ин ҷо медонем ки n баробар мешавад ба mg. хоб пас мешавад ки n минуси mg
баробар аст ба 0. Пас аз инҷо меёбем ки n баробар мешавад ба mg. Ва мо медонем ки қувваи соиш баробар аст ба мю n. Пас n-ро гузорем дар инҷо, ҳосил мешавад мю mg. Хоб анакун аз ин формула шитоби ҷисмро агар ёбем, x баробар гуфтем шитоби ҷисм аст. Хоб баробар мешавад ба t минуси қувваи соиш, t минуси қувваи соиш, яъне қувваи тарангӣ минуси қувваи соиш тақсими m. Хоб гуфтем ки қуввае ки ҷисм, яъне қуввае ки ресмонро мекашем баробар аст ба қувваи тарангӣ дар ин ҳолат. Пас мешавад шитоби ҷисм баробар ба f минуси мю mg тақсими m. ё ин ки инро метавонем нависем f тақсими m минуси мю g. Ин мешавад шитоби ҷисм. Хоб анакун ҳолатҳои дигаре ки мо бояд қувваи тарангиро ба назар гирем, инҳо ҳастанд. Хоб чӣ гуна дар инҷо қувваи тарангӣ таъсир мекунад? Хоб дар инҷо мо дорем як ҷисм ва инро мегӯянд блок ё ин ки мегӯем ки ғарғара. Ғарғара, беҳтараш мо гӯем блок. Хоб яъне ин блок чӣ кор мекунад? Инҳо мақсади, яъне гӯем ки функсияи ин блокҳо чӣ ҳастанд? Самти қувваро иваз мекунанд. Масалан, дар инҷо гӯем ки мо ресмонро ба самти поён таъсир мекунем, яъне ба самти поён мекашем бо ягон қувваи f ва дар натиҷа қувваи тарангӣ ҳосил мешавад ва ин қувваи тарангӣ бошад ҷисмро ба боло мебардорад. Яъне блок чӣ кор мекунад? Самти қувваро тағйир медиҳад. Дар инҷо низ ҳамчунин мо бо ягон қувваи f ресмонро поён мекашем ва дар натиҷа ресмон чӣ кор мекунад? Таранг мешавад, яъне дароз кардан мешавад. Вақте ки ресмон дар ҳолати дарозшавӣ аст, пас дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Қад-қади ресмон қувваи тарангӣ ҳосил мешавад. Пас дар ҳар як нуқта, дар ин нуқта қувваи тарангӣ ба самти поён равон аст, дар ин нуқта низ ба самти поён равон аст. Инро мегӯем t, дар ин нуқта ба самти боло равон аст, дар ин нуқта ба самти боло равон мешавад ва дар ин нуқта бошад ба самти поён. Яъне қувваи ресмон мебошад қуввае чӣ аст, ки ҷисмро мехоҳад ба самти худ кашад. Аз инҷо нигоҳ кунем, фарз кардем ин ресмон мехоҳад ки ин блокро чӣ кор кунад? Ба боло кашад. Пас дар натиҷа қувваи тарангӣ боло ба самти боло. Дар инҷо низ ҳамчунин. Хоб дар инҷо ресмон дар инҷо аст. Хоб мехоҳад ки ин блокро чӣ кор кунад? Ба самти поён кашад. Пас дар натиҷа қувваи тарангие ки ба ин ҷисм таъсир мекунад ба самти поён аст. Хоб дар инҷо низ ҳамин гуна. Хоб вақте ки мо ресмонро мекашем, дар натиҷа қувваи тарангӣ ҳосил мешавад. Дар инҷо самти поён, дар инҷо самти поён, яъне ин қувваи тарангӣ ба ин ҷисм таъсир мекунад ва қувваи тарангие ки ба ин ҷисм таъсир мекунад ба самти боло мешавад. Дар инҷо низ ба самти боло. Хоб дар инҷо низ қувваи тарангӣ ба самти боло ба ин ҷисм ва ба ин ҷисм бошад қувваи тарангӣ ба самти поён таъсир мекунад. Ҳарду инҳо t ҳастанд. Яъне ин аст t1 гирем, агар ҳама инро t1 гирем, ҳама ин қувваҳоро t1, ин мешавад t2. Чаро? Чунки ин ресмонҳо гуногун ҳастанд. Вақте ки ресмонҳо гуногун ҳастанд, қувваҳои тарангӣ низ гуногун мешавад. Хоб новобаста аз он ки чӣ қадар ресмон яъне тоб мехӯрад, вақте ки ресмон ягона аст, яъне якхела аст, қувваи тарангӣ дар тамоми нуқтаҳо чӣ ҳастанд? Якхела ҳастанд. Хоб ин гуна ҳолатҳоро дида мебароем. Масалан, ҳолати якум гуфтем, яъне дорем ғарғара ё ин ки гӯем блок ва ҷисмро мо мехоҳем ки ба боло бардорем. Хоб анакун фарз кардем ки вазни ҷисм mg бошад, ки w бошад дар инҷо, w мегӯянд бо забони русӣ ё ин ки тоҷикӣ. Хоб фарз кардем ки mg бошад, ё ин ки инро мегӯянд weight. Хоб анакун мо дар инҷо динамометр нишон дода шудааст, яъне динамометр, мақсади динамометр ин ҳамон қувваи тарангиро чӣ кор мекунад? Чен мекунад. Мо бо ягон қувва ресмонро мекашем ва дар натиҷа дар ресмон қувваи тарангӣ ҳосил мешавад. Дар инҷо ҳамон қувваи тарангӣ ҷисмро чӣ кор мекунад? Боло мебардорад. Агар мо ҷисмро оҳиста гӯем, хеле оҳиста ба боло бардорем, пас шитоби ҷисм ба 0 баробар мешавад. Агар мо ҷисмро бо ягон шитоб боло бардорем, пас ин шитобро бояд ба назар гирифт.
خب بیاید قانون دوم نیوتن رو در این حالت نوشته برایم. خب یعنی که اگر از سر این رسم رو کشیم، پس این از جسم ما، قوایی که تاثیر میکند به جسم یکم قوای وزنی mg، قوای ترنگی به سمت بالا و شتاب جسم نیز به سمت بالا است. خب اکنون در این حالت ها قانون دوم نیوتن رو چگونه می نویسیم؟ بیاید اول قانون دوم نیوتن رو نویسیم. قوای عمومی که به جسم تاثیر میکند برابر است به مس جسم ضرب شتاب جسم. پس در اینجا دو قوه تاثیر کرده شدند به سمت های گوناگون. خب باید ما سمت مثبت رو اول انتخاب کنیم. سمت مثبت وقتی که ما سمت حرکت جسم رو میدونیم، عادتا سمت مثبت برای قوه سمت حرکت میشد. جسم با بالا حرکت کرده شده است، پس سمت مثبت بالا میشه و سمت پایان باشه چی میشد؟ منفی. پس در اینجا قوه عمومی برابر میشود با ت قوه ترنگی مینوسی mg و این قوه عمومی برابر است با مس ضرب شتاب جسم. پس از اینجا قوه ترنگی رو یابیم. اگر یعنی از این معادله مینوس ت مینوس mg برابر است با m ضرب a. پس از اینجا ت رو یابیم. اگر m مینوس mg رو به طرف راست میپرتیم، در نتیجه حاصل میشود m a جمع mg. یعنی m رو از قوس براریم، پس حاصل میشود که قوه ترنگی برابر است با m ضرب a جمع g. یعنی که ما باید وقتی که با شتاب میخوایم جسم رو بالا برداریم، باید از قوه کمتر زیادتر نسبت به وزن قوه وزنی جسم تاثیر کنیم. چرا باید هنگام شتاب دادن باز کمتر قوه زیادی صرف کرد. اگر وقتی که ما میخوایم تنها جسم رو آهسته یا اینکه میخوایم که جسم رو در یک خیلی بلندی نگاه داریم، پس شتاب جسم به صفر برابر میشه. قوه‌ای که اقلا به جسم باید تاثیر کرد، پس در نتیجه میشه چی؟ مس ضرب ج، یعنی که با قوه وزنی جسم. خب اکنون این حالت رو به دوستان دیده برایم. فرض کردیم که ما یگان قوه F تاثیر میکنیم. پس با یگان قوه F تاثیر کنیم، اگر وزن این جسم رو در یعنی بلندی قرار میگیرد. یعنی میخواهیم که جسم رو در یگان بلندی دائمی نگاه داریم و باید چکار کنیم؟ یگان قوه F تاثیر کنیم. همه این حالت ها یعنی یک خیلی هستند. خب اکنون بیاید این حالت رو دیده برایم. خب F گفته ما اگر رسمان رو با قوه F تاثیر کنیم، اگر یعنی قوه ترنگی رسمان در تمام نقطه چی میشد؟ با F برابر میشد. پس در اینجا قوه ترنگی که با این بلوک تاثیر میکند، یعنی رسمان میخواد بلوک رو به سمت پایان تاثیر کند، پس قوه ترنگی با پایان رونه است. ما میدونیم که قوه ترنگی در همه نقطه برابر است با قوه F. خب در این طرف نیز قوه ترنگی که با این جسم تاثیر میکنه با پایان است، لیکن قوه ترنگی که با این طرف با این جسم تاثیر میکنه به طرف بالا رونه است. خب پس این رسمان خیلی دوام میتید. در اینجا رسمان میخواد جسم رو بالا بردارد، پس قوه ترنگی میشود به سمت بالا ت. خب قوه ترنگی که با پاتولوژی تاثیر میکنه، رسمان میخواد که این پاتولوژ رو نقطه رو پایان تا کشد، پس در نتیجه قوه ترنگی به سمت پایان رونه است. خب فرض کنیم که اینجا داریم باز رسمان باشد یا که اون قوه دیگه باشد، پس در اینجا نیز قوه ترنگی حاصل میشد و این میخواد جسم را چکار کنه؟ بالا بردارد. پس در اینجا قوه ترنگی دیگه حاصل میشد. اینو بگیریم T1. چرا؟ چون که در اینجا رسمان این رسمان نیست، این دیگه رسمان است. خب اکنون وزن جسم باید چقدر باشد؟ این رو باید یافت. برای چنین حالت وزن جسم رو باید یافت. وزن جسم چقدر باید باشد؟ برای آنکه این جسم رو ما یعنی در چنین بلندی نگاه داریم وقتی که ما قوه F تاثیر میکنیم، یعنی با قوه F رسمان رو میکشیم. خب بیایید اولا این با این نقطه نگاه کنیم. با این جسم کدام قوه ها تاثیر میکنند؟ با این بلوک اگر این بلوک رو از سر نو رسمش رو تصویر کنیم، این میشد بلوک. یعنی از دو طرف قوه ها تاثیر کرده شدند، قوه T و T. درست؟ باید این رو با رنگ سرخ تصویر کنیم. خب T و T با سمت بالا و قوه که با از طرف این رسمان تاثیر میکند
ба кадом самт равона аст? Ба самти поён. ин қувва ба ин ҷисм таъсир кардааст, пас дар натиҷа ин ҷисм ба ин блок ба самти мехоҳад ки ин блокро поён таъсир кунад, пас ба поён равона мешавад. Пас ин қувва мешавад ба самти поён Т. хоб ан акун дар натиҷа аз сабабе ки ҷисм блок дар ҳолати оромӣ аст, пас чӣ мешавад? Қувваи умумие ки ба ҷисм таъсир мекунад ба сифр баробар мешавад. хоб ан акун самти мусбатро мегирем самти боло ва самти манфӣ мешавад самти яъне поён манфӣ. Пас қонуни дуюми Ньютонро агар нависем чӣ мешавад? Фи умумӣ баробар аст ба сифр. Чаро? Чунки ин ҷисм дар ҳолати оромӣ қарор дорад. Пас қувваи умумие ки ба ин ҷисм таъсир мекунад, ба ин блок чӣ мешавад? Т ҷамъи Т 2T минуси T1. Инҷа T1. аз сабабе ки ин баробар аст ба сифр, пас мешавад 2T минуси T1 баробар аст ба сифр ва дар натиҷа меёбем ки T1 баробар аст ба 2T. пас ин қувваи тарангӣ мешавад 2T. пас 2T ба ин ҷисм 2T ба самти боло таъсир карда истодааст. ин ҷисм агар аз сари нав кашем, қувваи 2T ба самти боло таъсир мекунад ва вазни ҷисм бошад ба самти поён. пас дар ин ҳолат ҷисм дар ҳолати оромӣ қарор дорад, пас қувваи умумӣ низ ба сифр баробар мешавад. хоб агар қонуни дуюми Ньютонро нависем, пас қувваи умумӣ баробар мешавад ба сифр. Яъне чӣ мешавад? 2T. хоб дар ин ҷо мешавад ки 2T минуси вазни ҷисм баробар ба сифр. Яъне дар ин ҷо вазни ҷисм баробар мешавад ба 2 қувваи вазнӣ ё ин ки ба 2F. гуфтем ки F баробар аст ба ин қувваи тарангӣ. хоб яъне ки мо бояд бо ин гуна қувва мо метавонем чӣ кор кунем? Фарз кардем ки агар ин қувва 100 Ньютон бошад, мо метавонем бо ин қувва 200 Ньютон вазнро чӣ кор кунем? 200 Ньютон вазнро яъне бардошта метавонем бо ин гуна қувва. хоб ин аст яъне ки мақсади истифодаи блокҳо, зиёд кардани блокҳо ин вақте ки мо блокҳоро зиёд мекунем, мо бо қувваи хурд ҷисми вазнаш зиёдро метавонем бардорем. хоб чунин масъала бисёр масъалаи муҳим аст, яъне барои фаҳмидани ин масъала кӯмак мекунад ки ба дигар масъалаҳои мушкилро фаҳмем. хоб биёед дида бароем ин масъаларо. Чӣ гуна масъала аст? хоб масъала ҳамин аст. Яъне мо чунин система дорем, блок, ё ки гӯем ғарғарае ки дар ин ҷо ин блок ҳаракат намекунад ва дорем дуто ҷисм ки ба ин рисмон овехта шудаанд, массааш м хурд ва м калон. ва вақте ки мо ин системаро озод мегузорем, дар натиҷаи чӣ? Дигаргун будани массаҳои ин ҷисмҳо, қувваҳои вазнӣ низ чӣ мешаванд? Гуногун ҳастанд. Дуруст? mg ва mg майда. вақте ки mg одатан калон аст, чӣ мешавад? Ҷисм ба самти поён ҳаракат мекунад. ва вақте ки гуфтем рисмон чӣ мешавад? Мо тағйир дода наметавонем, наёзонда, яъне дароз намешавад. пас дар ин ҳолат вақте ки ҷисм ба замин ба поён ҳаракат мекунад, пас ин ҷисм бояд ба боло ҳаракат кунад. Шитоби онҳо якхела аст. Чаро? Чунки вақте ки дар ин ҳолат вақте ки ин ҷисми вазбин 1 метр агар фарз кардем масофаро тай кунад, 1 метр, пас ҷисми сабук ҳамон қадар масофаро тай мекунад. Яъне ки аз сабаби он ки мо якто рисмон дар ин ҷо ҳаст, яъне ҳар як нуқтаи рисмон масофаи якхеларо чӣ кор мекунад? Тай мекунад. пас шитобиҳои ин ду ҷисм аз ин сабаб чӣ мешавад? Баробар мешавад. хоб ан акун биёед қувваҳои тарангие ки ба ин ҷисмҳо таъсир мекунад нависем, нишон диҳем. хоб қувваи тарангӣ гуфтем қувваест ки вақте ки рисмон дароз мешавад пайдо мешавад. Дуруст? дар ин ҷо ин ҷисмҳо овезонанд, калшоланд, яъне мехоҳанд ки ҷисмҳо чӣ кор кунанд? Рисмонро ба самти поён кашанд, лекин дар натиҷа рисмон чӣ кор мекунад? Ин ҷисмҳоро мехоҳад ба самти боло
кашад. Пас қувваи тарангӣ мешавад Т. дар ин ҳолат қувваи тарангӣ мешавад Т ва қувваи тарангӣ дар ин ҷисм боз мешавад Т ба самти боло. яъне қувваи тарангӣ дар ҳар ду тараф якхела аст. Чаро? Чунки ин якхела ресмон аст. хоб ана кунун барои ҳар як ин ҷисм қонуни дуюми Ньютонро менависем. хоб аввал ҷисми якум массаи хурдро Mро дар инҷо мекашем ва қувваҳое ки ба ин ҷисм таъсир мекунад бори дигар таъсир мекунем. Массаи mg, ин қувваи вазни mg, қувваи тарангии T боло. шитоби ҷисмро низ бояд нишон дод. Самти шитобро А ба самти боло. пас қувваи қонуни дуюми Ньютон барои ин ҷисм мешавад ки T самти боло аст, пас мусбат мешавад. Минуси mg, ин қувваи умумӣ аст, баробар аст ба чӣ? m зарби a. хоб ҳамин корро барои ҷисми калонтар, яъне массааш m калон агар кунем, пас чӣ мешавад? қувваи вазнӣ ба самти поён mg ва қувваи тарангӣ ба самти боло T ва шитоби ҷисм бошад ба самти поён равон аст. Дуруст? Пас агар қонуни дуюми Ньютонро нависем, агар дар ин ҳолат қувваи мусбат, яъне чӣ мешавад? Самти мусбат барои ин ҷисм поён мешавад. Чаро? Чунки ин ҷисм ба самти поён ҳаракат карда шудааст. хоб пас дар натиҷа мешавад mg m калон g минуси қувваи тарангӣ баробар аст ба m калон зарби a. ана кун ин модуларо ҳамчун модулаи 1, инро ҳамчун модулаи 2 гуфта нависем. хоб инро метавонем як система кунем. Агар хоб дар инҷо агар нависем T минуси mg баробар аст ба m хурд a зарби a. инро агар якчун система кунем, агар системаро ҷамъ кунем, агар дар натиҷа чӣ мешавад? mg дар инҷо мешавад mg минуси T, инро ҷамъ мекунем, ҳамаи тарафҳоро ҷамъ мекунем. T минуси mg баробар аст ба m калон a ҷамъи m хурд a. пас мебинем ки минуси T ва плюси T якдигарро чикор мекунанд? яъне мераванд, ихтисор мешаванд. пас мемонад mg плюси mg минуси mg хурд баробар аст, дар инҷо a-ро аз қавс барорем, агар m хурд ҷамъи m калон мешавад. пас дар натиҷа a-ро агар ёбем, шитоби ҷисмро, пас мешавад ки дар инҷо g-ро низ баровардан мумкин. пас m хурд минуси m майда тақсими m хурд ҷамъи m калон зарби g мешавад. ин мешавад шитоби ҷисм. пас шитоби ҷисмро дар инҷо гузошта мо метавонем ки чикор кунем? қувваи тарангиро ёбем. пас метавонем T-ро аз инҷо ёбем, баробар мешавад ба ma ҷамъи mg. ин ки гуфтем T баробар аст ба ҷои a чиро мегузорем? m минуси m тақсими m ҷамъи m. агар инро гузорем, пас ҳосил мешавад чунин баробарӣ. пас агар инро сода кунем, агар дар инҷо mg хурд m калон g минуси mg хурд, дар инҷо m ҷамъи mро бо зарб занем. агар хоб боз дар инҷо мо дорем чӣ? m хурд. инҷо m хурд аст. агар инро сода кунем, пас чӣ мешавад? яъне ки дорем мо чунин муодила. хоб T гуфтем баробар шуд ба ma ҷамъи mg. пас a-и мо ки гуфтем ба чӣ баробар аст? m минуси m хурд тақсими m хурд ҷамъи m калон зарби g. пас a-ро дар инҷо агар гузорем, гуфтем аз ин муодила, пас ҳосил мешавад T баробар аст ба m зарби m калон минуси m хурд тақсими m хурд ҷамъи m калон зарби g минуси плюси mg. хоб ана кунун инро метавонем ихтисор, яъне кӯтоҳ карда нависем. бояд аввал инро содатар кунем. хоб дар инҷо мо дорем mg ва mg. метавонем инро аз қавс берун кунем ва дар дохили қавс чӣ боқӣ мемонад? m калон минуси m хурд тақсими m калон ҷамъи m ҷамъи 1. агар инро сода кунем, чӣ мегӯянд?
агар сода кунем чӣ мешавад? mg зарби m минуси m хурд m ҷамъи m зарби 1 мешавад худи m ҷамъи m хурд тақсими m ҷамъи m. хоб мамкун аст дар ин ҷо мебинем ки минуси m ва m якдигарро ихтисор мекунанд ва чӣ боқӣ мемонад? mg зарби m зарби m ҷамъи m 2m тақсими m ҷамъи m, яъне ки t баробар шуд ба чӣ? Ба 2m зарби mg тақсими m ҷамъи m. ин аст қувваи тарангӣ ки дар ин ҷисмон чӣ мешавад? Ҳосил мешавад. Хоб ин аст дӯстон қувваи тарангӣ.